тавре медонем аз 1 августи соли 2023 фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи тадбирҳои вусъат додани ҳисоббаробаркунии ғайринақдӣ ба иҷро даромад. иқдоми навбатии молиявии ҳукумат ҷиҳати ба замона мутобиқ намудани раванди доду гирифти молиявӣ миёни сокинон ва сохторҳои давлатӣ рӯи даст гирифта шуда яке аз омилҳои рушди босуботи иқтисодиёти миллӣ ва низоми молиявии мамлакат маҳсуб мешавад. Коршиносони соҳа мегӯянд, ки ҳисоббаробаркунии ғайринақдӣ шаффофияти амалиётҳои молиявӣ, ғанӣ гардонидани бюҷети давлат, пешгирии омилҳои коррупсионӣ ва коҳиши таъсири омилҳои инсониро таъмин мекунад. салом бинандагони гиромӣ, барномаи навбатии тавозун аст, манзури шумо. тавре ишора кардем, дар ин барнома мо атрофи иҷрои фармони президент дар бораи ҳисоббаробаркунии ғайринақдӣ, заминаҳои техникиву зеҳнии татбиқи амалии ин фармон, суду зиёни он ба мардум ва дигар масоили вобаста ба ҳамин мавзӯъ андешаи мутахассисонро пешниҳод карданем. моро ҳамроҳ бошед. ҳисоббаробаркунии ғайринақдӣ яъне чӣ? аз рӯи таъинот фармони мазкур барои он ба тазиб расонда шуд, ки талаботи аҳолӣ ба пули нақд коҳиш дода шавад. ин бошад дар навбати худ боиси сарфаи вақту хароҷоти иловагии сокинон ва тавре гуфтем омили аз байн рафтани амалҳои коррупсионӣ хоҳад шуд. Кормандони Бонки Миллии Тоҷикистон, ки аз ниҳоди асосии таъминкунандаи иҷрои фармони мазкур ба шумор мераванд, мегӯянд, ки ин иқдом баъд аз омӯзишҳои амиқу доманадори низоми пардохтии кишварҳои пешрафтаи дунё рӯи даст гирифта шудааст ва воқеан ҳам ба иқтисоди мамлакат ва сатҳи зиндагии мардум таъсири ниҳоят бузург дорад. тавре ба ҳамагон маълум аст, фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи тадбирҳои вусъат додани ҳисоббаробаркунии ғайринақдӣ аз 22 июни соли 2023 таҳти рақами 586 ба тавсиб расид. тибқи фармони мазкур тамоми хизматрасониҳои давлатие, ки аз ҷониби вазорату идораҳо пешниҳод карда мешаванд, аз санаи 1 август ба таври ғайринақдӣ амалӣ карда шуда истодаанд. Бонки Миллии Тоҷикистон бо мақсади иҷрои фармони мазкур ташкилотҳои қарзи молиявиро муваззаф намудааст, ки дар ҳамкорӣ бо вазорату идораҳои давлатӣ ҷиҳати татбиқ намудани низоми қабули пардохтҳои ғайринақдии хизматрасониҳои давлатӣ тамоми инфраструктураи заруриро таъмин намоянд. вобаста ба ин аз ҷониби ташкилотҳои қарзии молиявӣ дар ҳамкорӣ бо вазорату идораҳо ҷиҳати ҳамин ташкил намудани низоми қабули пардохтҳои ғайринақдӣ дар нуқтаҳои қабули хизматрасониҳои давлатӣ посттерминалҳо, QR рамзҳо насб карда шуда истодаанд, ки аҳолӣ метавонанд бо истифода аз кортҳои пардохтии худ, умуман дилхоҳ кортҳои пардохтии дилхоҳ ташкилоти қарзии молиявӣ ё ҳамёнҳои электронӣ, ки айни замон аз ҷониби ташкилотҳои қарзӣ бароварда истодаанд, метавонанд хизматрасониҳои давлатиро ба таври ғайринақдӣ пардохт намоянд. бояд қайд кард, ки ба тавсиб расидани фармони мазкур пеш аз ҳама барои таъмини шаффофияти амалиётҳои молиявӣ дар кишвар мебошад ва ин дар навбати худ барои коҳиш додани омилҳои инсонию коррупсионӣ мусоидат менамояд ва албатта ин барои осону қулай намудани пардохти хизматрасонии давлатӣ барои аҳолӣ мебошад. яъне ки бинед, ки аҳолӣ ҳангоми ба таври ғайринақдӣ пардохт намудан ба он ба шаҳрванд зарур намеояд, ки дигар ба ташкилоти қарзӣ муроҷиат намояд ё ба худи мақомот равад. яъне вай метавонад дар ҷои кориаш вақт мисол гирем дар рӯзҳои истироҳатӣ ё умуман метавонад вай дар хориҷа бошад, пардохти қувваи барқ, пардохти андоз ва дигар хизматрасонии давлатиро новобаста аз макони ҷойгиршавӣ дар реҷаи 24/7 ба таври ғайринақдӣ пардохт намояд ва айни замон вазорати идораҳо корбарӣ намуда истодаанд, ки ҳамун чекҳои расид, яъне оид ба иттилоот оид ба анҷом ёфтани ҳамин амалиёт онлайн ба таври электронӣ ба ҳамон мақомот меравад. яъне зарурати коғазӣ ё расидро бурдан ба мақомотам зарурат намеояд. яъне бениҳоят қулай мебошад, беш аз ҳама барои аҳолӣ.
قبل از شروع یک کار یا یک اقدام بی‌شبهه فراهم آوردن زمینه واقعی مهم میباشد. آیا در تاجیکستان برای تطبیق ثمرناک این اقدام واقعا همسری وقتی زمینه وجود دارد؟ پیشکی میگویم که چون دیگر کشورهای رو به رشد تکنولوژی معاصر کمونیکاسیونی و خدمترسانی 10 ساله ها باز به حیات اقتصادی و اجتماعی ما نیز وارد شدن دارد و امروز کم نیستند تشکیلات و مؤسسه هایی که فعالیت خود را به زمانه مطابق پیش میبرند، یعنی فعالیت رقمی دارند. حکومت مملکت در آغاز عصر نو که عصر تکنولوژی نامیده می شود تصمیم گرفته بود که در مملکت حکومت الکترونی را تأسیس می دهد. نتیجه همین است که عین حال اکثر وزارات و اداره و تشکیلات و مؤسسه ها فعالیت خود را در اساس تکنولوژی نو به راه ماندند. فرمان پرزیدنت درباره گذاشتن به نظام حساب برابرکنی غیر نقدی باشد جریان رقمی کنانی فعالیت تشکیلات و مؤسسه ها را سرعت بخشید. از جانب 22 تشکیلات قرضی مالیوی زمینه برنامه موبیلی تهیه کرده شدند و اهالی میتوانند طریق همین زمینه برنامه موبیلی یا خود همیانهای الکترونی خدمت رسانی های دولتی را به طور غیر نقدی پرداخت نمایند. در این زمینه تشکیلات قرضی مالیوی موظف گردیدند که در همان زمینه برنامه موبیلی خود یک توگمچه خدمت رسانی های دولتی را جایگیر نمایند. مشتریان میتوانند با وارد شدن به همین با پخش کردن همین توگمچه خدمت رسانی دولتی همون وزارت و اداره داخلدار را انتخاب نموده با همون خدمت رسانی‌هایی که در آنجا هستند، یعنی که به طور غیر نقدی پرداخت می‌نماید. این چنین با مقصد تأمین دسترسی با تأمین دسترسی اهالی به خدمت برای پرداخت نمودن همین خدمت رسانی‌ها تشکیلات قرضی مالیوی وظیفه دار کرده شدند که زمینه برنامه‌های موبیلی خود را با خود همگیری نمایند. یعنی همه اون خدمت رسانی‌هایی که مثلا این یا اون بانک کلان با مانند مثلا امانت بانک یا بانک دوشنبه سیتی یا الف بانک در زمینه برنامه موبیلی خود خدمت رسانی‌های زیاد را تطبیق نمودند، دیگر تشکیلات قرضی نیز وظیفه دار گردند که همین زمینه برنامه‌های موبیلی خود را با آنها همگیری نموده همه خدمت رسانی که این بانک ها پیشنهاد می نماید در زمینه برنامه موبیلی خود نیز جاری نمایند. یعنی بگیم اون شهروند مشتری یک دیگر تشکیلات قرضی مالیوی است، زمینه برنامه موبیلی همون تشکیلات قرضی را دارد، وای باید محدودیت نداشته باشد، وای همون با زمینه برنامه موبیلی می درآید توگمچه خدمت رسانی دولتی رو پخش نموده همون خدمت رسانی داخلدار رو به طور غیر نقدی پرداختش رو انجام میدهد. این زمان طبق اطلاعات ما علاقه همه تشکیلات قرضی زمینه برنامه موبیلی خود رو با خود همگیری نموده ایستادند و در این سمت مشکلات دیده نمی شود. دیگر راهی که مشتریان می توانند خدمت رسانی دولتی رو پرداخت نمایند این توسط اینترنت بانکینگ می باشد که این زمان تشکیلات قرضی مالیوی این گونه خدمت رسانی رو نیز تطبیق نمودند، یعنی که مشتریان می توانند با وارد شدن به سامانه رسمی خودی همان مقامات دولتی در همونجا مخصوص توگمچه جایگیر کرده شده است و اهالی همون شهروند می تواند با داخل کردن رمزهای داخلدار به مانند رمزی کارت پرداختی و دیگر رمزهای ضروری همون خدمت رسانی این یا اون وزارت رو به طور غیر نقدی پرداخت نماید. حکومت مملکت بخش خصوصی رو در استراتژی ملی رشد برای تا سال 2030 همچون نیروی پیشبرنده رشد باثبات اقتصادی واسطه اساسی تامین کردن هدف‌های ملی و در این زمینه مهیا نمودن شرایط جهت زندگی ارزنده مردم معین کرده است. در این ردیف باید تذکر داد که فعالیت تشکیلات قرضی مالیوی همچون میانه‌روی مالیوی برای دسترسی به مبلغ‌های آزاد اقتصادیات نقش مهم را می‌بازد و یکی از سمت‌های اساسی دسترسی صاحبکاری خرد و میانه به شمار می‌رود. مورد به یادآوری است که با سنه 30 یونیو سال 2023 در جمهوری تاجیکستان 64 تشکیلات قرضی مالیوی با 1881 واحد ساختاری فعالیت خود را به راه مانده با اهالی خدمت رسانی‌های مالیوی را پیشنهاد نموده ایستادند. در ماه‌های ینور یونیو سال 2023 از جانب تشکیلات قرضی مالیوی با اقتصادیات جمهوری به مبلغ 611 میلیون دلار ایمیا سرمایه‌گذاری‌های خارجی جلب گردیده است که نسبت
соли 2022 ба андозаи 20% зиёд гардидааст. бояд қайд кард ки бақияи умумии пасандозҳои низоми бонкӣ ба санаи 30 июни соли 2023 маблағи 16 миллиарду 999 миллион сомониро ташкил медиҳад, ки дар муқоиса бо ҳамин давраи соли 2022 ба маблағи 5 миллиарду 504 миллион сомонӣ ё 48% зиёд мебошанд. аз ҳаҷми умумии пасандозҳо ҳиссаи пасандозҳо бо пули миллӣ 52%, бо асъори хориҷӣ 48% ташкил медиҳад. ҳамзамон бояд тазаккур дод ки бо мақсади фароҳам овардани шароити мусоид барои ҷалби сармояи шаҳрвандон ба иқтисодиёти миллӣ, таъмин намудани шаффофият, коҳиш додани ҳиссаи иқтисодиёти пинҳонӣ, Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи авф бинобар қонунигардонии дороиҳо ва маблағҳои шаҳрвандони Ҷумҳурии Тоҷикистон ба тавсиф расид. аз давраи қабули Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи авф бинобар қонунигардонии дороиҳо ва маблағҳои шаҳрвандони Ҷумҳурии Тоҷикистон то санаи 30 июни 2023 аз ҷониби шаҳрвандони Ҷумҳурии Тоҷикистон ба маблағи 4 миллиарду 303 миллион сомонӣ қонунӣ гардонида шудааст. ғайринақдӣ гардонидани раванди пардохтҳо аҳамияти хоси иқтисодӣ дошта, истифодаи воситаҳои пардохти ғайринақдӣ ҳангоми анҷом додани пардохти хизматрасониҳои давлатӣ ин равандро осон ва қулай мегардонад. тавре аз нишондиҳандаҳои оморӣ бармеояд, таи солҳои охир шумораи шабакаҳои терминалии ташкилотҳои қарзии молиявӣ ва воситаҳои электронии пардохтӣ, аз ҷумла кортҳои пардохтӣ ва ҳамёнҳои электронӣ бо суръат афзоиш меёбад. ин аз он шаҳодат медиҳад ки эътимоду боварӣ аҳолии мамлакат ба воситаи муосири пардохтҳои электронӣ ва истифодаи он рӯз аз рӯз зиёд мегардад. коршиносони Бонки Миллӣ дар ин самт ҳам гироӣ ё муштаракан фаъолият кардани ташкилоту идораҳои қарзии молиявиро амри зарурӣ медонанд. айни замон бисёр ташкилоти қарзии молиявӣ бо барориш ва хизматрасониҳои фосилавии бонкӣ машғул мебошанд, яъне аз қабили интернет банкинг, бонкдории мобилӣ, пардохтҳо тавассути посттерминалҳо ё терминалҳои электронӣ, пардохтҳо тавассути QR рамз, кортҳои пардохтӣ ва ҳамёнҳои электронӣ. ба ҳолати 30 июни соли 2023 аз ҷониби ташкилотҳои қарзии молиявӣ 5.9 қариб 6 миллион адад кортҳои пардохтӣ ба муомилот бароварда шуда ва мавриди истифода қарор доранд. инчунин 7.5 миллион адад ҳамёнҳои электронӣ ба қайд гирифта шуданд ва дар муассисаҳои савдои хизматрасонӣ зиёда аз 4600 посттерминалҳо ва зиёда аз 20000 QR рамз насб карда шуданд, ки аҳолӣ метавонанд тавассути онҳо пардохтҳои ғайринақдиро анҷом диҳанд. ногуфта намонад ки дар натиҷаи тадбирҳои андешидашуда дар ҳамоҳангӣ бо вазорату идораҳои дахлдор, корхонаи муассисаҳои давлатӣ ва ташкилотҳои қарзии молиявӣ то имрӯз қабули пардохти як қатор хизматрасониҳои давлатӣ ба таври ғайринақдӣ тавассути воситаҳои электронии пардохтӣ раҳандозӣ гардидааст, аз ҷумла пардохти як қатор андозҳо, раводидҳои электронӣ, пардохтҳои гумрукӣ, хизматрасониҳои тиббӣ, роҳгирои нақлиёти ҷамъиятӣ, пардохти маблағҳои истифодаи қувваи барқ, об, гармдиҳӣ ва ғайра. акнун зарур аст ки пурра гузариш намоем. Бонки Миллии Тоҷикистон бо мақсади татбиқи босамари талаботи фармони мазкур ташкилотҳои қарзии молиявиро муваззаф кардааст, ки тамоми корҳои заруриро ҷиҳати ташкил намудани низоми қабули пардохтҳои ғайринақдии хизматрасониҳои давлатӣ татбиқ намоянд. инчунин дар баробари ин бояд ташкилотҳои қарзии молиявӣ муваззаф гардиданд, ки амнияти пардохтҳои ғайринақдиро таъмин намоянд. вобаста ба ин ташкилотҳои қарзии молиявӣ муваззаф гардиданд, ки дар тамоми воҳидҳои сохтории худ, филиалу марказҳои хизматрасонии худ барои аҳолӣ дар тахтаҳои иттилоотӣ, дар ҳамон рӯи мизи кормандони оператсионии бонк тамоми маводҳои заруриро оид ба роҳҳои пардохт намудани хизматрасониҳои давлатӣ, оид ба амнияти пардохтҳои ғайринақдӣ, умуман оид ба муҳтавои ҳамин фармон тамоми маводҳои зарурӣ ба таври брошюра, ба таври маводҳои таблиғотӣ ҷойгир карда шуданд. акнун мехоҳем дар бораи яке аз омилҳои асосии мусоидаткунанда ба татбиқи босамари фармони мазкур фарҳанги молиявии мардум ҳарф занем, ҳарчанд ки заминаи моддиву техникӣ барои амалишавии ин тадбир дар кишвар асосан фароҳам оварда шудааст, вале суоли матраҳ ин аст, ки оё мардум метавонанд аз ин имкониятҳо ба таври лозим истифода кунанд?
ба андешаи аксарият токунун на ҳама метавонанд аз ин истифода баранд, чун фарҳанги молиявии мардум чандон баланд нест. дар чунин ҳолат чӣ бояд кард? чӣ бояд кард ки мардум осебпазир набошад ва дучори қалобӣ нагардад? ташкилоти қарзи молиявӣ муваззаф гарданд ки тавассути васоити ахбориёма ва шабакаҳои иҷтимоӣ оид ба роҳҳои пардохт намудани хизматрасониҳои давлатӣ ва инчунин оид ба таъмини бехатарии пардохтҳо корҳои фаҳмондадиҳӣ гузаронанд. айни замон тибқи ҳисоботҳои мо ташкилотҳои қарзи молиявӣ дар ин самт аллакай маводҳои таблиғотиро чӣ тавре ки мо мебинем тавассути шабакаҳои телевизионӣ, тавассути шабакаҳои иҷтимоӣ панд карда истоданд ва корҳои таблиғотиро байни аҳолӣ бурда истоданд. бояд қайд кард ки ҳангоми пешниҳоди кортҳои пардохтӣ ё дигар воситаҳои электронии пардохтӣ ба муштарӣ ҳамон дастурамали истифодабарии воситаи электронии пардохтӣ пешниҳод карда мешавад, ки дар он тамоми ҳамон роҳҳои истифодабарӣ, таъмини амнияти пардохтҳо мушаххас дарҷ карда шудааст. мисли он ки давоми 10-15 соли гузашта телефони мобилӣ ва дигар технологияи нави коммуникатсионӣ ба ҳаёти мо ворид шуд ва онро имрӯз дилхоҳ нафар метавонад истифода кунад, пардохтҳои ғайринақдӣ ҳам солҳои баъдӣ чунин хоҳад шуд. муҳим ҳамин аст ки раванд ё протсесси ғайринақдикунонӣ дар кишвар расман шурӯъ гардид. ин дигар аз ҳар кадоми мо вобаста аст, то кадом андоза технологияи навро аз худ мекунем, то аз замона хафо намонем. барномаи навбатии тавозун буд. манзури шумо. то дидорҳои баъдӣ, сеҳатманду пирӯз бошед.